алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, рӯзи саиди ҷамъа ҳаматонда муборак бошад. Бародарои азиз, мо як дархост доштем. Дархости мо ҳамин аст ки як додари мо миёнаш маиб шудааст. Навора мемонем, иншоаллоҳ ки мебинен. Ин видеош дар ютуб ҳасташ, 60%-аш ҷамъ шудагӣ аст. Модари ҳамин бо бар ман видеоша равон кард ки мо дар каналмон монем, бародаро дастгирӣ кунанд. иншоаллоҳ ки бародаро ҳамин видеоро тамошо кунен. номерои модарам мемонам. агар ки хоҳен занг бизанен, хеле ки хитонда маъқул аст. дасти кӯмак кунем, бародаро беҳтарин мешавад. ин додари мо хостааст ба дасти кӯмак ба ҳамсоя кунад. хайр насиби тақдир рӯзи ҳамин даст аз хонаи ҳамсояшда дар гирифта будастай меравад, девор дар болош чапа мешавад. миёнаш маиб мешавад. барои миёни ин сум лозим будааст. 60%-аш ҷамъ шудааст. 40% дигар дар кор аст. метавонен бародаро саҳми хитона бигзорен. иншоаллоҳ ки беҳтарин савоба мегирен. чӣ гуфтанем ки парвардигор дар ин рӯзи муборак, рӯзи саиди ҷумъа, дуои моро худованд мустаҷоб гардонад. ин додари меҳрубона шифои комил бута. бародаро дар ҳаққаш дуо кунен. илтимос чанд қарз зуртон мерасад, дасти кӯмак кунен. иншоаллоҳ ки беҳтарин хайра савоб мешен. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи додар дуо кунен. салому алайкум бародарони аҳли ҳисобнама. ба ёдати Фаррухҷон омадам. ҳамиҷада Фаррух ховай. маблағое ки мисол мо ҷамъ кардем, як 60% ҳамин шидагиай, 40% дигаш мондагиай. ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки саҳми хитона бирасонена, Фаррухҷони моро соз кунем. худо хоҳад ҳамира марчидак бо шуморо дастгирӣ мекунад. инамиҷа очаш ягон гап дорен? раҳмати калон додару ако барои хизматҳои кардагитон. худованд баракатона дар ин рӯз ҷиноби тияву ҳамин дастгирӣ кунед, ҳамин боқимондаи маблаға ҷамъ кунед ки ҳамин Фаррух ҷарроҳӣ шавад, тезтарак ба по бихезад. то 24 бояд мо ира бубарем, маблағ ҷамъ нашидест. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин маблағи боқимондаша ҷамъ кунем. Фаррухҷон, худоям бачаҳои ба ман хайр карданд, худо аймонҳо розӣ боша, дар панашон нигоҳ дора. ман ба по хестам ба ин бародароим ёрдам мекунам. гиря нак Фаррухҷон. и Фаррух мо фақат гиря мекунам, фақат гиря мекунам. гиря нак Фаррухҷон. кам тараки дигаш мондай бародаро. аҳли ислом, мо бачаҳои тоҷики мо ҳаматон ба номусем илтимостон мекунем. ин Фарруха ки моро ёрдам кунем, кам тараки дигашам монда ҳамеша бикунем. худо хоҳад Фаррух ки хез бои дастгири ҳар як таймо шумо мешавад. гиря нак Фаррухҷон.